дар душанбе намоишгоҳи ихтисосии молҳои тавлидоти Эрон оғоз шуд. намоишгоҳ дар муқоиса бо намоишгоҳҳои қаблӣ камрангтар буд ва ҳузури ширкатҳои эронӣ ба маротиб камтар ба назар мерасид. нозанини алавӣ, намояндаи ширкати таҷҳизоти дандонпизишкӣ аз Машҳад, қасд дорад содироти имплантҳои дандонпизишкиро ба Тоҷикистон роҳандозӣ кунад. آره 100% قیمتش پایین تر خواهد اومد از قیمت چند درصد؟ الان به صورت دقیق نمیتونم بهتون قیمت بدم، ولی خب با مدیر عاملمون باید صحبت کنی شما ببینید که به چه صورت هست، بستگی به تعدادی که سفارش میدین و همه اینا داره. алиризо ҳақиқиён сафири Эрон дар Тоҷикистон суханони раиси ҷумҳури Эрон Иброҳим Раисиро ба ёд овард ва таъкид кард ки амнияти Тоҷикистон амнияти Эрон аст ва тақвияти ҳамкориҳои иқтисодӣ расидан ба ин ҳадафро фароҳам хоҳад кард. خوشبختانه در سالهای اخیر روابط دو کشور دوست و برادر در همه حوزه‌ها بویژه حوزه‌های اقتصادی، سیاسی و فرهنگی رو به توسعه دیده و رشد خوبی رو داشته و داره ادامه میده. برگزاری نمایشگاه تخصصی که امروز داره برگزار میشه همزمان با برگزاری 16مین کنسولی مشترک اقتصادی دو کشور نشان دهنده اراده راسخ رهبران دو کشور هست. ҷамшед ҷумъахонзода раиси палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон изҳор дошт ки ҳадафи асосии ин намоишгоҳ рушди саноати Тоҷикистон мебошад. ҳукумати кишвар барои ҷалби сармоягузорӣ, барои таъсиси корхонаҳои муштарак, барои дастгирии бевосита соҳибкорӣ ки ба истеҳсолот машғул мебошанд имкон медиҳад ки ширкат корхонаҳои ҷумҳурии исломии Эрон ҳам тавонанд ки аз ин имкониятҳо, аз ин шарту шароитҳое ки ҳукумати кишвар фароҳам овардааст бархурдор гарданд ва тавонанд ки истеҳсолотро бевосита дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монанд. азиз Назарзода муовини вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон илова намуд ки ширкатҳои тоҷикистонӣ метавонанд барои худ шарикони ҳамкори эрониро пайдо кунанд. کشورهای و شرکت‌های ایرانی در تاجیکستان که شماره‌اش زیاده از 26 عدد باشد می‌تواند نمونه خوبی دوستی میان دو کشور باشد. додугирифти миёни Тоҷикистону Эрон ба 175 миллион доллари амрикоӣ расидааст, ки назар ба як соли пеш 11% бештар мебошад. қаблан раиси ҷумҳури Эрон изҳор дошта буд ки ду кишвар қасд доранд ҳаҷми додугирифтро ба 500 миллион доллари амрикоӣ бирасонанд. Эрон аз нахустин кишварҳо буд ки соли 1992 истиқлоли Тоҷикистонро ба расмият шинохт ва ҳамзамон аз кишварҳои кафили созишномаи сулҳи тоҷикон дониста мешавад.